19 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии рақами 2 шаҳри Истарафшан корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзнурро бо бренди миллии Нур ифтитоҳ намуданд. корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бародарон Файзиевзодаҳо дар масоҳати умумии 20,000 метри мураббаъ бунёд гардидааст. дар доираи дастури ҳидоятҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мо бародарон иқдом гирифтем ки як корхонаи банду басти молҳои техникиро бунёд намоем. бо шарофати истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззими миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистони азизамонро обод мегардонем. ин шод дар деҳаи кӯҳандижи деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истарафшан ҷойгир буда аз 4 сехи истеҳсолӣ, амборхона, ошхона ва бинои маъмурӣ иборат мебошад. маблағи умумии сармоягузорӣ дар корхонаи мазкур 6 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз корхонаи фаъолшуда бинои якумаш ба 2 хати технологиву истеҳсолӣ ба бандубасти оинаҳои нилгуни замонавӣ смарт ТВ-ҳо нигаронида шудааст ки маҳсулоташ ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда мебошад. дар бинои дуюми корхонаи мазкур истеҳсоли техникаҳои маишӣ аз қабили плитаи газиву барқӣ ба роҳ монда шудааст. баробари ба истифода қарор додани корхона 50 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар оянда бо омода шудани 2 бинои дигари корхона соҳибкорони ватанӣ нақша доранд истеҳсолотро тақвият бахшида банду басти яхдон, ҳаво хунуккунак, таҷҳизоти гармидиҳӣ, чангкашак ва мошинаи ҷомашӯиро ба роҳ монанд. маҳсулоти умумии бастубандшаванда дар корхонаи мазкур нун нави техникаҳои маишӣ мебошад. ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки тибқи нақша иқтидори ҳаҷми истеҳсолот дар як сол 40,000 адад техникаҳои маишӣ ташкил медиҳад. шумораи зиёди ашёи лозима барои бандубаст аз дохили кишвар бо харҷи нисбатан кам дастрас мешавад ва ин омил боиси коҳиш ёфтани арзиши аслии маҳсулот ва арзон шудани нархи он дар бозор мегардад. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзнур бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизот ва техникаи муосири истеҳсолӣ ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯй муҷаҳҳаз гардонида шуда дар тамоми хати истеҳсолот ва банду баст технологияи муосири рақамӣ истифода мешавад. боиси ифтихор аст ки имрӯз бо иштироки пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли ватаниро мавриди баҳрабардорӣ қарор додам. мо соҳибкорони ҷавон аз дастгириҳои сарвари давлат изҳори супос намуда дар рушду намои Тоҷикистони азиз ва ободии он нақши босазои худро мегузаронем. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Истарафшан дар доираи эълон гардидани солҳои 2021-2026 саноати кунонии бо суръати кишвар корхонаҳои саноатӣ ба 103 адад расонида шуда маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолӣ дар 5 соли охир ба зиёда аз 1,5 миллиард сомонӣ баробар гардидааст. дар корхонаҳои саноатии шаҳр 75 номгӯи маҳсулоти воридот ивазкунанда истеҳсол карда мешаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватанӣ барои ин иқдоми бунёдкоронаву созанда изҳори сипос намуданд.